Салом дӯстон азизен, канали Саидмурод ТЖ аст. Дӯстон рости як-ду бародар бар ман суолҳое кардан, хостам ба ҳамон саволҳо ҷавоб гӯям. Онҳо чӣ савол ҳастанд? Масъалаи кор, масъалаи як бародар ба ман ба WhatsApp навист ки мана инҷо нависта ки ман рости як кадом блогери рус ё ин ки кадом шиносаш ба вай таклифи кор кардааст, яъне ки кор ҳаст дар Мория. Чӣ гуна кор аст? Рости ман худам намедонам. Ва маоши моҳонаш 2 миллион вон. Яъне ки аз ман пурсон кард ки чӣ гуна аст, равам ё наравам. Рости ман албатта ки ҷавоби онро дар WhatsApp додам ва хостам ба саҳми шумо ин саволам гузорам, чунки на танҳо чанд бародар дига ба ман ин саволҳоро кард ки кор аст, чӣ аст. Айнан ҳамин савол хостам имрӯз ҷавоб гӯям ба шумо. Яъне ки дӯстони азиз, аввалин дар гуфтаам дар кор ки якчанд хапеш кор хубтар буд. Чӣ қадар ки мегӯям, бисёр бародарое ки ҳастанд ҳамроҳи ман, бисёр бародарое мебинам, мепурсам аллакай дар самошел, яъне ки дар офисҳо, арбайтҳо кор камтар, сустар шудааст. Яъне ки кор ба дида ба аввала 1 моҳ 2 моҳ пештар хело ҳам суст шудааст. Ба чӣ сабаб? Сабабаш ба гумонам он аст ки аллакай сӯзон, яъне ки вақте кор кам монда, яъне ки сӯзон тамом шудааст, дар пеш зимистон моро интизор аст. Аз ҳамин сабабҳо ба гумонам масъалаи кор камтар хуб шудааст. Хуб мешавад ки расчёти худро гирад, аз баҳор биёяд мешавад, чунки бисёр бародаро ба ман шикоят карданд ки гуфтанд ки метавонӣ видео кун, дигар бародаро ҳастанд ки навиян азоб мекашанд. Аввалаш худам рост метиҳанд ки дида ба аввала чанд фоиз кор суст шудаги, ба ҳамин хотир ба саҳми шумо мерасонам ки дар Корея кор камтар суст шудааст. Метавонед аз баҳор шурӯъ кунед, чунки инҷо хело ҳам мушкил аст барои масалан бошад ягон шуносотон, ягон ёру рафиқтон ба кор шуморо таъмин кунад, мушкил нест. Агар набошад, таваккал ба худо, ё чӣ қадар ки ман ё дигар бародарое ки мебиёянд рисковат кардаанд, таваккал ба худо, ин хело хатарнок. Яъне ки дида ба сӯзон ба тобистон ҳозир пасти таракаш бисёр аст ки кор намебиёяд. Масалан бародар бисёр 1 ҳафта 2 ҳафта 3 ҳафта шин бекорон. Одамое ки кӯҳна инҷо оё кор кардаастанд, оёро шумо нигоҳ накунед, чунки оё аллакай забонро медонанд, чӣ қадар ки ман гуфтам, аллакай шинос доранд, аллакай аслан давои мушкил нест. Дар одамои нав аёд набояд бародаро ки ҳар шахсе ки мебиёяд аввал забонро намедонад, якум минусаш, дуюм минусаш шунос надорад, сеюм минусаш якум бор расида, минимум 2 моҳ дар мушкилӣ аст. Яъне ки ӯзои сахта аз сар мегузаронад. Дар 2 моҳ масалан мумкин мешавад ки ту 1 ҳафташа кор мекунӣ ё ки 2 ҳафташа. Ина аввалаш худам рост метиҳад, аммо хулас ҳамихеле вазъиятҳо аст. Ва ба саволи он бародар ҷавоб гуфтанӣ ҳастам. Бояд бори дигар ҳамчун ба мисли он бародаро бисёр ба ман савол карданд. Бародар рости ман кор накардам дар баҳор, яъне ки дар корҳои обӣ намедонам, ягон чӣ вай карда наметавонам. Аммо 2 миллионе ки гуфтед бад нест, зарплаташ хуб аст, чунки ман баъзе бародаро ба ман гуфтанд, мисол манам таклиф кардам, ман вақти аввал омадагӣ рости ман отказ кардам, нарафтам, ман дар махул нашида буд, чӣ қадар ки оё манда информатсия доданд. 2 миллион айро хубтар аст. Ба чӣ? Ба сабаби он ки ҳозир мебиёед шумо агар дар пастайни корам бошед, может быть 1 миллион кор накунед дар вақт соат моҳошда. Ҳамин вақтада мен ба назар дорам, моҳи ноябр октябр, қариби хати октябр ноябр мешавад. Ҳамин вақтода намедонам, баъзе бародаро ба ман гуфтанд ки кори обӣ танҳо тобистон аст, зимистон шумо гуфтед ки аз ноябр то апрел. Рости ман намедонам, маълумот надорам, набудам, дар ҳеҷ чӣ гуфтато наметавонам. Бародар худтон як аниқ кунед аввал, чунки навояд азоб накашед, гарантия дошта бошад. 2 миллион пули хуб аст, бад нест. Тақрибан ҳаст где-то $1,000 мешавад ба курси доллар, плюс минус ҳаст, яъне ки каму зиёд. Ба ҳамун хотир худтон як хулоса аниқ дар барояд. Ва бо гуфтанӣ ҳастам бародаро ки ҳамон вақт ман таъкид мекунам ва боз ҳам мехоҳам бигӯям
ба ҷавонҳо, яъне ки синни соли аз 18 то 27-30 сола, гӯё ки зан надоштагия гӯя мешавад. ҷавонҳо 80% вай бошад, плюс бошад, ба мардҳои калонсолам 30% 50%. Чунки ваё мегӯянд мисол синни солшон калон ба бисёри корҳо шояд ки нагиранашон, шояд ки забон ба мо қийтар бошад, омӯхтаанд, ба ҳамин масъалаҳо камтар азоб мекашанд. Ҷавонҳо ба мисли мо аллакай азоб ба мо қадар гуфтед ки мегзарад. Аммо масъала ман намегум, ман аз расидам дар инҷа бисёр азоб кашам, аммо тоқат кардам, алҳамдулилла, худованд шукр ба ман дод. Масалан, аввал ҳамеша бо гуфтанистам омади 1-2 моҳ забонро омӯх, мисол барои 1 моҳа 2 моҳа қин аст, 2 моҳа омадан, чунки мумкин расходи худ вай накунӣ. Паспорти расистӣ камтар хубтар аст, чем паспорти тоҷикӣ, барои ки расходаш кам аст. Иншоалло дар ин масъала боз як видеоига мекунем. Хулас савол ҳамин аст, ҷавоби саволҳое ки ба ман медиҳед чӣ гуна кор аст, чи аст, хостам ба саҳми шумо гузорам ва ман ватсапи худро мемонам. Рости ватсап то ҳол надоштам, аллакай мо тайёр шуд, вақти ёфта ватсапро тайёр кардем, яъне ки номери ватсап ҳамин саволҳо бошад. Аз шумо хоҳиш мекунам дӯстон, дар ватсап нависед, танҳо занг назанед, ки телефон накунед, чунки мо дар вақти кор ҳастем, телефонҳои шумо ҷавоб дода наметавонем. Танҳо нависед, ба саволотон ягон вай бошад ҷавоб дода метавонем. Илтимос хоҳиш мекунам ба мо занг назанед, чунки ман як кас ҳастам, шумо якчанд нафар ҷавоб дода наметавонам. Ба ҳамин хотир танҳо барои навистани саволҳо ҷавобҳо, хулас саволҳо ҷавобҳош ҳамино буданд. Ва дар каналро подписатсия кунед, обуна шавед, наворҳоро ба ёру рафиқои худ расонед, чунки ба гумонам наворҳои на ин ки ба ҳама одамҳо, ба якчанд нафарҳоям лозим аст ки хабарҳои навро фаҳмида аз дахоли Корея чи аст. Ва мо ҳам дорем бисёр инстаграм ҳастем, мо дорем, яъне ки Саидмурод ТЖ инстаграм. Барои чӣ ман инро мегӯям, метавонед дар обуна шавед, ба хотире ки мо бисёр эфирҳо мекунем дар инстаграм, яъне ки бисёр хабарҳо мешавад. Шарт нест видео кардан, вақт нест, ҷои хуб нест ки ман видео карда дар ютуб партоям. Ба ҳамин хотир дар инстаграм метавонам маълумот расонам, баъзе маълумотҳои срочни ҳастанд. Ва масъалаи кори документ, иншоалло дар ин масъала алоҳида суҳбат мекунем. Боқи худованд нигаҳбон, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.